ҳуҷҷатҳои шумо ба анҷом расид. Мехоҳед ба номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва тамошобинони шабакаи Корвони Умр. аввалан бар ҳама шумо тансиҳативу саломатӣ хонаободӣ хоҳон ҳастам. аз ҳама шумо хоҳиш то охир хуб гӯш кунед. барои дигарро ҳам дидан дар зари навор лайк монеду ба канали мо меҳмон шудед, ҳатман тугмачаи подписатсияро зер кунед, то ки бинандаҳои мо дар шабакаи мо зиёд шавад. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи аз ҷон ҳам аз саломатӣ ҳам дида мо боло медонем молу мулкро, пулро. албатта шояд ки суоле шавад, барои пул зиндагӣ мекунем, барои пул кор мекунем, барои ёфтани пул ба як кор даст мезанем. бале чунин аст, аммо пулро шумо меёбед, на ин ки пул шуморо меёбад. як наворе дар саҳифаи иҷтимоии фейсбук дидам бо тариқи инстаграм. дар ҳамон ҷо як мошине оташ мегирад, дар дохилаш тақрибан 3 миллион сомонӣ мешавад, ними онҳо месӯзад. намедонам сабаб дар чист ки ин мошин оташ гирифтааст, вале соҳиби ҳамон пулҳову мошин мега дар як ҳолате аст ки мега ҳачи иқа пуло сӯхт, қариб ки давле мезанаш. ман ҳамун инсонда мегум худат ки ай ҳамун дохили оташ зиндаву саломат баромадӣ, ӯ пулеро ки меҳнат карди ёфтӣ, бо сабаби чӣ ёфтӣ? Бо сабаби будани саломатият. пас шукр кун, ба худо шукр кун ки туро зинда саломат нигоҳ дошт. иншоаллоҳ ки боз пулро меёбӣ. албатта баъзеҳо фикр кунанд ки пулро касе дӯст намедорад. бале, пулро ҳар яке мо шумо дӯст медорем. ман дӯст медорам, ту дӯст медорӣ, онҳо дӯст медоранд. хулоси гап, кор мекунем, дастам биёрем. мақсад ҳамин барои ёфтани пул. аммо дар ҳолате ки пули шумо месӯзаду шумо зинда мемонед, бояд дар ин ҳолат ҳамаи дунёро паси сар кунеду барои саломатии худ шукронагузорӣ кунед. мега расми дунё дар ҳамин аст, он ки омад рафта нест. як бузурге мегӯяд ки ҳар он чизе ки ба дастат ғалтид, ба даст омад, фоида дидӣ, барои ғалтидани пулат, молу дунёт, савлатат, давлатат ту мега хурсанд наша. мега ҳар он чи ки оғоз ёфт охир дорад ва рӯзе ана ҳамон пулҳое ки ту ёфтӣ охир дорад, яъне ки боз ай дасти меравам. барои ҳамин чиқоле ки меган вақти офтоб субҳ фурӯ мешаваду шаб гум мешавад, умри инсон, молу мулк, дунё ҳамин аст. дунё худ бозӣ ҳаст ва мо бозичаи ӯ. пас мақсадем аз ин навор ин буд ки пулро ясна гузореду вақте шумо 10 миллион ам дошта бошед, мошини шумо оташ мегирад, шумо аз ӯ оташ зиндаву саломат мебароед, барои ҳаминаш шукр кунед. иншоаллоҳ ки боз меёбед. агар мо барои пулу мол, дунё, давлату савлат гуфта гард ҳарчанд аз паси ӯ будавем, мо ба ӯ расида наметавонем. агар мо аз ӯ рӯ бигардонем, ӯ худаш бар мо меояд. пас ин дунё ба монанди асал аст ки ҳар яки мо шумо мехоҳем ки дар назди дигарон қадру қимати баланд дошта бошем. худованд дар дунё дар охират ба ҷуз худаш ба ҳеҷ кас зору муҳтоҷамон накунад. амин. бо шумо ҳастам абу мудассир.